дар ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз барқарорсозии сулҳу субот ва роҳандозии фаъолияти бонизоми соҳаҳои фалажгардидаи ҳокимияти давлатӣ имконият пайдо гардид ки ба масъалаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат бештар таваҷҷӯҳ карда шуда, фаъолияти сокинони кишвар дар фазои тинҷиву осоиштагӣ ба роҳ монда шуд. амнияту субот ва ваҳдати комили кишвар имкон фароҳам овард ки сокинони мамлакат зери осмони мусаффои ватан аз пайи кору пайкори хеш ҳастанд. имрӯз ки ҷумҳурии мо ҳамчун давлати комилҳуқуқ дар арсаи байналмилалӣ шинохта шудааст ва дар дохили мамлакат тинҷиву оромӣ ҳукмфармо аст, дигар соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа низ пеш рафта истодаанд. маҳз бо амалӣ намудани меъёрҳои конститутсия ва дар асоси он қабул намудани ҳуҷҷатҳои дигари меъёрию ҳуқуқӣ, инчунин саҳми мардуми саодатманду шукргузор, кишвари мо тавонист то пояҳои устувори ҷомеа ва давлатро созмон диҳад, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллиро таҳким бахшад, рушди устувори иқтисодии кишварамонро таъмин намуда, барои ҳар як шаҳрванди мамлакат шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озоданаро муҳайё созад. бо доштани ҳамин неъматҳои бебаҳо, мероси ниёгони халқи тоҷик аз нав эҳё гардида, фарҳангу тамаддуни миллӣ дар арсаи байналмилалӣ шинохта гардидааст. аз ин рӯ ҳар як фарди ҷомеаро зарур аст ки дар пойдории сулҳу субот, ҳифзи арзишҳои милливу фарҳангӣ, дар ниҳоди фарзандон тарбия намудани ҳисси ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, инсондӯстиву масъулиятшиносӣ, инчунин пешгирӣ кардани омилҳои номатлуби иҷтимоӣ саҳмгузор бошад, зеро сулҳу оромӣ асоси пешрафти ҳамаи соҳаҳои мамлакат ба ҳисоб меравад. вазифаи ҳар як инсони равшандил ин пеш аз ҳама таъмини тинҷӣ ва осудаҳолии аҳли ҷомеа мебошад. бинобар ин моро мебояд то содиқона китф ба китфи ҳам ниҳода, якдилонаву сарбаландона бо шукргузорӣ аз истиқлолу озодӣ ва тинҷиву осоиштагӣ аз пайи кору зиндагии хеш бошем ва ватани биҳиштосоямонро боз ҳам ободтару зеботар ва пешрафта намоем. Фаридуни Субҳон, Далер Содиқов, Ахбор.